дар шаҳри Дуалаи Камерун садамаи нақлиётӣ сар зад. Бар асари он 5 нафар ба ҳалокат расида, 10 каси дигар ҷароҳат бардошт. Ронандаи нақлиёти мусофирбар бо суръати баланд ҳаракат намуда, дар натиҷа бо мошини боркаш бархӯрд. эҳтимол шумораи фавтидагон афзоиш ёбад, зеро табибон вазъи саломатии чанд тан аз захмиёнро вазнин арзёбӣ менамоянд. дар Белгия боришоти шадиди барф ба амал омад. офати табиӣ дар як қатор минтақаҳо зарари зиёд овард. бо сабаби вазъияти ба амал омада ҳаракати нақлиёт дар шоҳроҳи Асеновград ғайриимкон гардид. боришоти барф ба канда шудани хатҳои интиқоли нерӯи барқ боис гашта, дар натиҷа миллионҳо нафар аз истифодаи он маҳрум гаштанд. дар рӯзҳои аввали фасли баҳор чунин боришоти барф бесобиқа унвон мегардад. дар штати Сан-Паулуи Бразилия шамоли сахт ва боришоти шадид ба амал омад. боридани аз меъёр зиёди борон обхезиро барангехта, он ба чанд минтақаи штат зарари молӣ овард. таҳхона ва ошёнаи аввали биноҳои маъмурию истиқоматӣ ва роҳу пулҳо зери об монданд. зарари воридкардаи офат миллионҳо доллар арзёбӣ мегардад. дар шаҳри Орлеанаи нави штати Луизианаи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико карнавали Марди Гра бо шукӯҳу шаҳомати хос ҷараён дорад. карнавали мазкур дар ин ҷо 2 сол қабл баргузор гардида буд. кӯчаву хиёбонҳо бо нақшу нигораҳо оро дода шуда, қадамзании ҳайати оркестр ва либосҳои ғайриоддии меҳмонону сайёҳон хеле ҷолиб ба назар мерасад. соли гузашта бо сабаби пандемия карнавал баргузор нагардид. сокинон манзилҳои зисти худро оро дода, карнавал дар дохили хона ҷашн мегиранд. карнавали Марди Гра ба муносибати анҷоми фасли зимистон ва пешвози баҳор бахшида шудааст. дар қисми ғарбии Гвинея бар асари фуруравии як қисми конитило 18 нафар ба ҳалокат расида, чанд тани дигар бедарак гардид. яке аз сабабҳои сар задани ҳодиса ин риоя накардани қоидаҳои бехатарӣ арзёбӣ мешавад. эҳтимоли афзоиш ёфтани теъдоди фавтидагон вуҷуд дорад, зеро тақдири даҳҳо каси дигар ки дар зери замин қарор доранд номаълум боқӣ мемонад. солҳои охир дар ин кишвар истихроҷи тилло бидуни риояи қоидаҳои бехатарӣ сурат гирифта, ҳазорҳо нафар ҷони худро зери хатар мегузоранд. аз ҷумла соли гузашта дар қисми шарқии кишвар ҳодисаи фуруравӣ боиси марги 15 нафар гашта буд. собиқ президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Доналд Трамп ва шариконаш бо мақсади бекор кардани натиҷаҳои интихоботи президентии соли 2020 эҳтимол пешакӣ маслиҳат карда бошанд. кумитаи махсуси палатаи намояндагон ки тафтишоти ҳамла ба Капитолия дар моҳи январи соли 2021 ба амал омадаро бардошт дорад, ба чунин хулоса омад. намояндагони кумитаи тафтишот изҳор медоранд, ки тими Трамп маълумоти бардуруғ паҳн карда ба ҳукуматдорони маҳаллии штатҳо фишор оварданд. як қатор шаҳру минтақаҳои Гурҷистонро номусоидӣ вазъи ҳаво фаро гирифт. боришоти шадиди борон, ки чанд рӯз боз идома дорад, боиси ба амал омадани обхезӣ гардид. аз офати табиӣ бештар минтақаи Аҷария зарар дида. обхезӣ боиси харобу валангор гаштани роҳҳои нақлиётгард шуд. ҳамчунин шамоли сахт дарахтонро решакан намуда, даҳҳо биноҳои истиқоматию маъмурӣ хароб гардид. арзиши нафт дар бозорҳои ҷаҳон ба нишондоди рекордӣ расида, чунин нарх 9 соли қабл сабт гардида буд. айни ҳол як баррел нафти намуди Брент аз марзи $113 гузашт, ки ин ҳолат моҳи феврали соли 2013 қайд гардида буд. бо мақсади ба эътидол овардани вазъият дар бозор, агентии байналмилалии энергетикӣ ба мувофиқа омад, ки аз ҳисоби захираи худ 60 миллион баррел нафт ҷудо намояд.